Инҷа тӯй, дӯстон, тӯи касе дар ҳаминҷо гузаштааст ё наздиконаш, дар коммент бинависед, ки тӯи кӣ гузаштааст. Инҷо лифт кардан. Даруна ябор навор гирем. Нигоҳ кунед, бо шоирон, классикҳо, Рӯдакӣ, Сино ва ғайра. Тӯй, яна тӯй муборак бошад. Имшаб хона обод мешавад. Рафтем, мерем мадам ин тараф, дӯстони азиз. Нигоҳ кунед, чӣ қадр бинои зебо инҷа, салқин, дӯстон. Ан унҷа барои тӯйиё, ина бо як тӯи дигар, дӯстон. Унҷа барои арӯсу домод, дӯстони азиз, медонам, унҷа акс мегиранд, мисли он он тараф, анам хеле ҷо дорад. Шерина, я протокол, протокол маъмулӣ. Ин кохи Наврӯз, дӯстон. Ин тараф хеле салқин ва бӯи ванил мекунад, яъне ки мороженое. Чӣ боғи зебо дорад, ҳавличаи зебо. Ана инҷа, дӯстони азиз, як чизи дигар гӯям: челленҷи яхмоси Замзам дорем. Навори гузаштаро бинед, беҳад ҷои яхмоси бомаза. Ҳозир ана инҷа медарем, ана яхмос, як яхмос ман мехӯрам, кӯдакон мегӯянд намехӯрем. Ана ҳа, яхмоси Замзам. Ин бино, ҳозир аз пешаш навор мегирем, дӯстон, барои шумо кохи Наврӯзро. Инҷа маълум, десерт, wedding cake, яъне ки свадебный торт, тортҳои тӯёна, бургер доштааст, дӯстони азиз. Яъне ин яхмоси Замзам ва инҷа бургер, торт. И хай ҷои торт будааст, дӯстон, метавонед дар инҷо фармоиш диҳед. Мехӯрен мороженое? Ҳозир медорем, дӯстони азиз. Ассалому алайкум, яхмоз дорен, акаҷон? Стандартный чӣ хеле, ака? Стандартный мороженое тон чӣ хеле? Нонда, одноразовый, чашкада. Чашкада. 10 сом, 15 сом, 20 сом. 10 сума чорта цен, акаҷон. Яхмоз э и Замзам буд, неста ё дига че номаш? Замзам авлям, дӯстон. Ина мангал будааст ва яхмоси Замзам номаш нест, вале ҳамҷа менишинем, мешинем. Шине мегӣ, шишта дам гирифта занӣ. Нигоҳ кунед, инҷа мо Париж дорем, дӯстон. Париж наравед, анам инҷа биёед, Парижро мебинед. Хоб, дӯстон, мо яхмосро ба мо иштиҳоитон, ба шумо тамошои хуб. Худо нигаҳбонана. Тӯё гузашта истодан, ҳаминҷа медонанд, акс мегиранд. Имрӯз якшанбе, барои ки рӯз рӯзи тӯй аст. Хеле ҷои салқин. Ана, дӯстони азиз, ҷои нишасти хеле хуб дорад. Салқина гана раҳи главный Қараболо ва ҳукумати Тоҷикистон. Он тараф ҳукумати Тоҷикистон, ин тараф Қараболо ва кохи Наврӯз. Дар бараш ин боғи эвай, яхмоси Замзам. Ҳозир мешинем, нигоҳ кунед, яхмосҳо дар стаканмон гирифтем, ҳозир маззаашро мечашем. Кани, чӣ хел аст? Кани, якум ту чашидӣ. Бамаза. Бамаза, дӯстон. Кани, ту чаш. Не, шансозам. Шумо чӣ мегӯед ба ин мороженое? Чӣ гуфтанед ин мороженое ро? Яхмоз гап нест. Гап нест? Офарин, дӯстон, на, гап нест. Худо нигаҳбонатон, дӯстон. Хайр, мо шурӯъ кардем. О, дӯстон, нигоҳ кунед. Ой, ай, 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 э, бача, куҷо гирехтеси? Дӯстон, роҳати ҷон. Дӯстони азиз, яхмосҳоямонро тамом кардем. Хеле бомаза, бовар кунед, яхмоси бамаза дар ҳамин Замзам ман хӯрдам, дӯстон, дар назди Кохи Наврӯз ва он тарафаш Кӯли Ҷавонон. Бовар кунед, беҳад мороженое ҳои, яхмосҳои бомаза ва болаззат, дӯстон. Маъқул шуд мороженое? Рафт. Ана, дӯстон, ин Кӯли Ҷавонон аст. Инҷа яхмоси Замзам ва пушти ин Кӯли Ҷавонон ҳама тӯй меоянд, дар ҳамин ҷо аксу навор мегиранд. Ана Кохи Наврӯзи мо, дӯстони азиз, Кохи Наврӯзи мо. Ин мошинои хеле он тараф ҳуқуқ доранд. 2244 дидед. Ваҳ, нигоҳ кунед Кохи Наврӯзи моро, чӣ хел боҳашамат. Она, нигоҳ кунед, унҷа ғавсака тоқидор «инҷа биёед, инҷа биёед» гуфта истодааст. Он тараф роҳи Қараболо дорем ва ин тараф рӯ парӯи ҳукумати Тоҷикистон мебароем. Нигоҳ кунед, Парафшон, парчами Тоҷикистон, Кохи Наврӯз. Мерем, э. Ҳу! Ҳозир раҳрам ба шумо навор гирам, дӯстони азиз. Ин тараф роҳи Қараболо, дӯстон. Ана ин хел меравем, қасри теннис, она ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, дӯстони азиз. Имрӯз якшанбе, мошин хеле кам меравем. Яхмоси Земземо ина гузаште. Ин яхмоси Земзем ва донер дорад инҷа, ҷои тор дорад, ҷои мангал дорад ва ғайраҳо. Таваққуфгоҳ пулакӣ. Ана ин заборҳои Комсомольский озеро и мост. Ҳозир мо анамун изгоҳ меравем, дар анамун изгоҳ мешинем ва ба сӯи хона. Ба шумо тамошои хуб. Аз роҳ он тараф мо боғи ҳайвонот дорем, дӯстон. Чӣ хеле медонед, наворҳои бисёр пурра пеш аз анамин навор аст. Обуна шавед, то наворҳоро аз даст надиҳед, ки дигар ёфтан қин мешавад. Ҳатман обуна шавед. Ба шумо муваффақият, саломат бошед.